пайдоиши бемории сироятии коронавируси навъи COVID-19 дар охири соли 2019 ва ҳалокати нобаҳангоми теъдоди зиёди одамон дар муддати 3-4 моҳи ҷараён ва паҳншавии он таҳлука, ваҳму воҳима ва тарсро дар вуҷуди аксар инсонҳои сайёра аз ҳар вақт дида бештар бедор кард. баъд аз эълон гаштани карантини умумиҷаҳонӣ бар асари пандемияи коронавирус, сокинони аксар кишварҳои дунё ба ваҳму таҳлука афтода, бо мушкилоти гуногуни иҷтимоиву иқтисодӣ ва равонӣ рӯбарӯ шуданд. ҷумҳурии Тоҷикистон низ чун ҷузъи ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ҳолати мавҷуда дар канор нест. тавре маълум, вақтҳои охир бемории илтиҳоби шуш дар кишвар авҷ гирифта истодааст. вобаста ба ҳолати пешомада аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба кулли кормандони тиб дастур дода шудааст, ки ҳамаи ҳолатҳои бемориҳои шадиди роҳҳои нафас ва зуком пурра таҳти назорат қарор дода шуда, зимни дарёфти ҳолатҳои илтиҳоби шуш ва роҳҳои нафас фавран ба табобати зидди вирусию зидди бактериявӣ фаро гирифта шаванд. санаи 3 апрели соли 2020 Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кард, ки 29 апрели соли 2020 15 ҳодисаи тасдиқшудаи бемории сироятии коронавируси COVID-19, аз ҷумла дар вилояти Суғд 10 ҳодиса ва дар шаҳри Душанбе 5 ҳолат аз намунаҳои биологии ҳодисаҳои гумонбар ба қайд гирифта шудааст. бо назардошти ин вазъ, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии интиқол ва паҳншавии сирояти нави коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқи мавҷудияти бемории сироятиро расман эълон намуд. мавҷудияти ҳолатҳои болозикр сокинон ва меҳмонони пойтахтро ба ваҳму таҳлука овард. метавонад ки ҳамин воҳима ҳам ба ҳамон аҳолӣ як таъсири манфии худро расонад. аз як ҷиҳат метавонад ки шахс баъд аз гӯш кардани воҳимаҳо ба ҳолати депрессионӣ афтад, яъне ҳолати системаи асаби ҳамон инсон хароб шавад. вақте ки системаи асаб хароб шуд, метавонад ки иммунитети инсон ҳам паст шавад. вақте ки иммунитети инсон ки паст шуд, сироятшавӣ ба ин беморӣ ба мо хеле осон мешавад, яъне мо тезтар ба ин беморӣ сироят меёбем. баъдан баъзе бемориҳое ҳаст ки мисол бемориҳои ятрогение ки шахс дар худ ин бемориро надорад, вале аз сабабе ки дар системаи дар мафкураи ҳамун инсон, дар системаи асаби ҳамун инсон ҳамин чиз ҷой гирифтааст, яъне ҳамин беморӣ гӯё ки ҳаст, гӯё дар ман гузаштааст, ҳамин нишонаҳои ҳамин бемориро дар худ пайдо мекунад, ки ин дар асл нишонаҳои ин беморӣ дар худи он шахс нест, фақат вай аз ҷиҳати системаи асаб, яъне аз ҷиҳати фикронӣ ҳамин нишонаҳоро дар худ пайдо мекунад. ин дар натиҷа зарба мезанад ба системаи асаби инсон. он гуна ки ҷисми башар гирифтори бемориҳо мегардад, ба рӯҳи ӯ низ ҳамвора бемориҳое таҳдид мекунад. ба ақидаи равоншиносон, тарс ҳам метавонад сабабгори аксар бемориҳо бошад. дар ҳақиқат ин шабу рӯз мо бисёр ҳодисаҳои ғайримуқаррир мебинем. бисёри мардуми мо дар таҳлуқа афтида худ намедонанд чӣ кор кунанд. баъзан аз меъёр буд худашонро гӯё ки касал мебинанду ҳар гуна нишонаҳои ҳамин касалро гӯё дар худ тасаввур мекунанду бинобар ҳамин шахсе ки ба таълуқа меафтаду тарсу ҳарос дорад, баръакс бадани вай лоғар мешавад. худаш гуфтан мумкин аст ки ҳамин хел чизҳоро ба худ даъват мекунад. бинобар ҳамин инсон бояд вақташа хуш гирад. пеш аз ҳама вақте ки одам вақташ хуш асту ҳолати равонияш хуб аст, бадани мо қодир аст ки дар худ як энергияи барзиёдро пайдо кунад, то ки ба ҳамин майдаҷода таъсирҳои манфӣ масалан мубориза барад. мо бояд кӯшиш кунем ки дар пеши фарзандони худ, дар пеши нафарони аҳли оилаи худ худро як намуд гуфтан мумкин аст ки озод ҳис кунем, ба онҳо намунаи ибрат бошем. равоншиносони тоҷик мегӯянд, нуқтаи заъфи аксар мардуми мо дар он аст, ки ба зудӣ худро ба худталқинкунӣ водор мекунанд. дар натиҷаи ваҳму тарс инсон худро ба бемориҳои асаб талқин мекунад, ки ин ҳолат ба кандашавии занҷираи торҳои асаб бурда мерасонад. вақте ки анамун торҳои асаби инсон канда мешавад, ӯ бевосита осебпазир мешавад. яъне ки мо пеш аз ҳама худамонро ба бемориҳо моил мекунем, худамонро бемор мекунем. бояд фаромӯш накард ки барои осебпазир нашудани худамон мо худамон асос шуда метавонем.
дар тақвияти ин гуфтаҳо мутахассисони соҳаи тандурустӣ низ мегӯянд, шаҳрвандон барои ба вуҷуди худ қабул накардани тарсу ваҳм аз шабакаҳои интернетӣ кам истифода намоянд. ман аз шахсоне ки системаи асаби қавӣ устувор надоранд эҳтиромона хоҳиш менамоям ки аз ин шабакаҳои интернетӣ истифода набаранд, то ки системаи асаби худро вайрон насозанд. ба гуфтаи равоншиносон, бовар доштан ба ҳолати рӯҳии худро дур нигоҳ доштан аз тарсу ҳаросу воҳима ва дар ҳолати муқаррарӣ қарор гирифтан яке аз беҳтарин роҳҳои мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ мебошад. аз нигоҳи психологӣ бигирем, одами ки ба воҳима афтидааст, зери тарсу ҳарос қарор дорад, худ аллакай ҳолати равонии худ аллакай ҳамин хеле ҳаст ки ӯро ба касалиҳои гуногун оварда мерасонад. бе ҳамин вирусҳа ва касалӣ ба гирифтор мешавад. мо бояд баръаксаша кунем. мо бояд чунон вақти худро хуш бардам, бетарсу ҳарос нигоҳ дорем, то ин ки ҳамон гуфтам мекунад ба мо наздик ҳам нашавад ва ба мо таъсир ҳам расонда натавонад. равоншиносон мегӯянд, шахс вақте фикри беҳуда мекунад, ҳуҷайраҳои системаи асабаш хароб мешавад, ки дар натиҷа хоби худро гум мекунад. ҳамзамон дар натиҷаи осебпазир шудан, мо худамон роҳро барои тамоми бемориҳои сироятӣ ба ҷисму рӯҳи худ кушода мекунем. ҳамаи бемориҳо сарчашмаи аввалашон аз вайрон шудани асаб мешавад ва ҳама бемориҳо, ҳатто бемории саратон, бемории сактаи дил, бемории қанд, бемориҳои невроз ки ба камақлӣ бурда мерасонад, дигар бемориҳо ҳама ба воситаи фикрҳои нодуруст ва тарсу воҳима ва ҳама бемориҳо аз рӯи ҳамин рух мезанад. кӯшиш кунем ки ба бадӣ рух надиҳем. бадӣ, бадбинӣ, бадхоҳӣ ин яке аз проблемаҳои асосии анамон системаи асаби инсон аст, ки метавонад осебпазир шудани одам имконият муҳайё намояд. ва гумон мекунам ки инсон бояд пеш аз ҳама нисбати дигарон андешаи комил дошта бошад. шахсе ки худро дӯст медорад, муҳиташро дӯст медорад, вафодор аст ва ҳаётро дӯст медорад ва бояд пеш аз ҳама кӯшиш кунад ки ба вайроншавии масалан системаи асаби худу муҳити худ роҳ надиҳад ва ҳамеша дар ҷустуҷӯи роҳҳои масалан безарар гардонидани муҳит гардад. ин чи аст? масалан кӯшиш кардан дар кор ки мардум безобита нашаванд. яке роҳи аз ҳама беҳтарини пешгирии он аст ки масалан кӯшиш намоянд ки дар оила муҳити солимро барпо кунанд, яъне ки ҳама ҷиҳати гигиенӣ, ҳама ҷиҳати ҷисмонӣ, ҳама ҷиҳати муносибати хуб. вақте инсон дар асоси тавсияи табибон, махсусан ҳамин шабу рӯз тамоми қоидаҳои гигиенаи шахсиро риоя ва ба ин кори худ боварӣ ҳосил мекунад, бояд худро дар рӯҳияи хубу хуш нигоҳ дорад. зеро аз нигоҳи психологӣ вақте ҳолати равонии одам хуб аст, ҷисми ӯ бештар тавоно шуда имкон пайдо мекунад ки ба ҳар гуна таъсирҳои манфии атроф мубориза барад. кӯшиш кардан дар кор ки мо бояд ба гуфтаҳои даркории духтурон амал карда истода, тавассути радиои телевизион инҳоро дар худ ташаккул дода, машқ дода, гуфтам мумкин аст ки дар худ инро истифода бояд бурд ва пеши роҳи ҳар гуна корҳои ғайри гуфтам мумкин аст чашмдош, таълуқа, тарсу ҳарос, воҳимаро аз худ бояд дур кунем. мамлакатҳои абарқудрат ба мисли Русия аллакай доруи табобатии ин касалро бароварданд ва имрӯз паго ин дору дар ҳама ҷо паҳн мешавад. мо агар аз як тараф ба мо худи боду ҳаво ёрӣ расонда истааст ки шукр ки пеши масалан онро мегирад, дуюмаш ки худи доруро аллакай пайдо карданд ва имрӯз паго мебинем ки илдоруга аллакай қадар бисёре мешавад ки бо истеъмоли ин хел доруҳо мо тамоман гуфтам мумкин аст аз таъсири ин чизи касале гуфтам мумкин аст ки имрӯз омада мо худ эмин мебинем. мо ин рӯзҳоро бадтараша ҳатто асар гузордем. масалан ман ёд дорам ки тақрибан 15-20 сол пеш касалии домана аз ин сахтару зуртар буд ки дар ҳар як оила як нафари то 2 нафари то 5 нафари аз гуфтам мумкин аз ҳаёт маҳрум шуданд. лекин вақте ки доруи ӯ пайдо шуд, гентамитсин гуфтани дору пайдо шуд, ҳама табобат ёфтанд, ягон таъсири гуфтан зиёд нашуд. бинедтон ки як лаҳза таълуқа ҳақиқатан дар ҷое ки мамлакатҳое ки дар он ҷо буд мардум афтидан асос дорад, чунки доруяш набуд. лекин имрӯз олимони ҷаҳон
аллакай гуфтанд дар паси ин масъала кор карданд, дорои ӯро ба даст оварданд. ҷои тааллуқ ҳам нест, ҷои тарсу ҳарос аст. Лекин мо аз тарафи дигар бояд чӣ кор кунем? яъне худро ба даст бигирем, вақти худро хуш кунем. ҳамаи тарафҳои масалан зарурии гигиенаи шахсиро мо бояд риоя кунем ва назорат барем ки фарзандои мо ҳам ин кора амалӣ кунанд, набераҳои мо, умуман аҳли оилаи мо. ман пеш аз ҳама ҳар саҳар бо бачаҳо як тамринро мегузаронам. мехоҳам пешниҳод кунам, масалан ба даҳони худ ҳар қадар зиёдтар ҳаворо ҷамъ менамоем ва ҳар чизу камтар кӯшиш мекунем он ҳаворо берун барорем ва ба ин восита шушҳои мо ҳар қадар зиёд ҳаво гирифтанро меомӯзанд. ва бинед як тамрине ҳаст ки албатта ба нафасгирии мо, роҳҳои нафаси мо кӯмак мерасонад. ва ба ғайр аз оне ки мо аз гигиенаи шахсӣ пурра истифода мебарем, ин вабо ҳам гузаранда аст. ва биёед мо пеш аз ҳама одам бимонем. одам ҳамеша таваккул мекунад ва одаме ки имон дораду инсоф дорад, ӯ ҳамеша аз дунё умеди зиёд дорад ва ҳамеша кӯшиш мекунад ки ба ояндаи хеш бо умед нигарад. дар ин замина мутахассисони соҳаи тандурустӣ риояи ҳатмии гигиенаи шахсӣ, чораҳои пешгирикунанда, сироятнопазир кардани маҳаллу макони зист ва баланд бардоштани иммунитети баданро тавсия медиҳанд. пешгирии ин беморӣ иборат мебошад аз риояи гигиенаи шахсии худи ҳамон шахс якум. дуюм, бастани ниқобҳои якмаротиба истифодашаванда дар ҷойҳои ҷамъиятӣ. сеюм, истеъмоли хӯрокҳои серғизо барои баландшавии иммунитети инсон мебошад. бояд ки мо тез сари вақт дастонро шӯем. дар ҷойҳое ки одамон зиёд мебошад, дар бозорҳо бояд ки ниқобҳои якмаротиба истифодашаванда истифода барем. аз маҳсулотҳое ки ғизонокияшон баланд мебошанд истифода барем. чорабиниҳои профилактикӣ ин асоси фундаменталии илми тиб дар тамоми ҷаҳон ба шумор меравад. дар ҳолати имрӯз дар ҳудуди шаҳри душанбе чорабиниҳои профилактикӣ саривақт ва бо сифати баланд анҷом дода мешавад. чораҳои сироятнопазир кардани маҳаллу мавзеи зисту кору таҳсил аз ҷониби мутахассисони корхонаи воҳиди давлатии дезинфексияи шаҳри душанбе, мутахассисони ташкилоти тиббӣ, шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ва марказҳои дезинфексионии профилактикии давлатӣ гузаронида мешавад.